ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имрӯзи навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй кардам, ки мо қабул кардем, пешкашотон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯзи навор ҳастем магазини фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Тисо, шаҳри Бухта, территорияи Вахт, территорияи Ёвон, территорияи Хуросон ва территорияи Кулоб ва Файзобод ва дигар тарафҳо аст, ки ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон аст, ки баъри шумо бо нархҳои арзон пешкаш мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст, мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 113 сомонӣ. наворасамек маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. компания яка бекзо дорад, ки мошинои комфорти, мошинои люкс дорам. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд, ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад, ки ҳад рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шаҳрнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда меоранд. чанд мошинои люкс доранд, ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, вайфай, пайфай ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компания боварӣ, компания яка бекзод. метавонед, ки шумо аз номи канали рахш теҷе муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, бадон, яъне ки чанд намуд версия мошин доранд, ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст, ки қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати се айни деҳаи лесхос аст, наздикии шоҳрои Душанбе ва Бухтарда, пеши бозори нав ва дигар чизҳо, ки дар наздикиша. хона 8 сотих замин маҳсулат дорад, ки ду хонаш тайёр кардагӣ аст, ки барои зиндаӣ кардан обсвечам аст, калидор алохона, баня, амборхона, гирди хона, полни ход маҳкам, забор гирифта, даврӯзаам дорад. дӯстони азиз, свечам доимия ва хулоса ҳамаи шароити хона 100% мега соҳибуш. ноҳияи Хуросон, ҷамоати се айни деҳаи селхоз, назди раҳи калони шоҳрои Душанбе ва Бухтар, яъне ки ҷош ҷои хубае. хона дастсирочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ, ки бо савдо ва муомилааш дар назди хона. ин ҳамин рақамҳои мегафони партияни Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Россия, WhatsApp дорам. пешхона навес, гирдаш маҳкамаш қоидаи дарозаи нав, хонаҳо ремонт доранд. дӯстони азиз, барои зиндаӣ кардан тайёраем. хоб кадамтон ягон савол доред, ягон вариант дошта бошед, маромад занг занед, нашод сумуш бо қачон суҳбат кунед. агар ки ягон маълумоти пурратар бораи адресиш боша, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳам. хоб маромад занг занед. шумо дам агарам хали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон гоҳумол, ягон магазин, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан боша, метавонед сурат маълумотро рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкҳоро фаромош накунед, гузоред то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ди магазини фурӯшӣ. магазини фурӯшӣ аст, баъдон ки срочнаи дукони фурӯшӣ қарор дорад дар шоҳроҳи Норак, дӯстон азиз, яъне ки магазин, яъне дукон қарор дорад дар Норак, хоб яъне ки районушда хоб тақрибан 30 квадрат зиёдтарак аст, ки дуруни ҳамин дукон 5 ба 3.5 аст. заминаш бошад як 30 квадрат аст, яъне ки зиёдтишкати як чанд намуд, гирдаш маҳкам, хоб ниҳол дорад, яъне ки инҷа аввал аптека буд, яъне ки дорухона буд. метавонед шумо яъне дорухона истифода баред, ҳамаш мисол ҳамин чиёш дурунош аст, метавонед ки ягон мағоза ё ягон чиз дигаш кунед. нархаш 20 000 сомонӣ аст, бо ягон сум муомила мешавад. ина тахтош ҳамаш уже чиёш тайёр аст, барои агар магазина ва дигар чиё мешавад. парамои рақамҳои Россия ки кор мекунанд ва рақамҳошонда имо WhatsApp дорад. нархаш 20 бо арзон мешавад. дукон қарор дорад дар шоҳроҳи Норакда, яъне ки шаҳри Норак, дӯстон азиз, аниқтара шаҳри Норак, районушда, дӯстон азиз, 30 квадрат, хоб 5 ба 3.5 дурунаш калон аст. ягон савол дошта бошед, маромад занг занед, нашод сумшон бо арзон меша, занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст, дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, хоб шоҳрои шаҳраки Киров, дӯстон, яъне ки шаҳри Бухта, шаҳраки Киров
температураи вахшда дохил мешавад. Бо хай маълумотша мегирен 10 сотиқи замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня сурати хайри имоти саредина барои зиндагитон мешавад. 3 дар хона ҳамаи шароитош муҳайё барои дегдонхона, ҳаммом, ҳоҷатхона аделни ҳастад. Дастрош намегад фурӯхта мешавад хона бо нархи 180,000 сомонӣ ки бо савдо дорад. Шаҳри Пухтар кифи 1 да, яъне ҳам киф ҳам вахш дохил мешавад. хай бо хай ягон саволотон боша, агар нами рақамҳои мегафони соҳибшона занг занед, дигар саволоша аз худашон гирем. ва дӯстон лайка фаромӯш накунед, гузоред навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok дар ки ҷо метавонед ҳамин силкаи навори моро илтимос, хоҳиш падисаш кунед. Ягон реклама боша маромад рӯй кунед. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбешаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ аз Душанбе. Квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар, чораҳаи коммунизм гуфтага аст. Айгипразе мегад тақрибан 1,5 километр, яъне ки қариб 2 километр мегад соҳибаш. ҷои хуб да, маршруткаи 54 ва 29 пешаш да, яъне канечкаи маршруткаи 54 29 намедонам мегзара ё ки канечка, ҳам хеле маълумот навистаи соҳибшон. хоб, духонага квартира ҳастад ки дар чорум ошхона қарор дорад, 40 квадрати метр бо обсвет таъминатсия, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. дар наздикии квартира мегӯяд мактаб, садик, поликлиника ва дигар чизҳои лозимӣ ҳастанд. хоб, квартира мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд омода ҳастад, тайёр ҳастад, медонед фақат зиндагӣ мекунем. нархи квартира 270,000 сомонӣ ҳастад, бо муомила дорад. доми 4 ошхона ҳастад, дар чорумаш қарор дорад, 40 квадрати метр, 270 бо савдо дорад. илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед, фақат харидории аниқ мегӯяд занг занад. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, территорияи Райода, кадом кӯча ё ки маҳаллаша нагуфтем. узри зиёд ки соҳибаш ҳамихел маълумотша нанавистаем, метавонед худтон бо занг зада пурсед. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки 1 та калидор, ҳуҷҷатҳои хона 100%, гидаш маҳкам, ремонт дорад. дӯстон азиз, нархаш 170 бо савдо дорад. 3 дар хона 6 сотиқ замин, якчанам дарахтҳои навниҳол, гидаш маҳкам ва ҳуҷҷатҳош мега 100%. ҷои хуб мега буд ҳавои тоза аст. ака ай дуруни шаҳр чанд қад дура, ё дуруни шаҳр дар ки ҷо даем маълумотша соҳибша нанависта, узри зиёд ки инаш аймо вобаста намекунам, маълумотша хачон нанавистиам. хуб, мана рақамҳо мегафон шуд, кадоми шумо аз территорияи Ваҳдат ки лозим боша маромад занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон. ин квартира аз территорияи Ваҳдат. пешангина хонаи Ваҳдат ва хонаи заминӣ буд, инаш квартира аз Ваҳдат, территорияи бозорчаи Гулистон да. хоб, духонага квартира ҳастад ки дар шашум ошхона қарор дорад ки 44 квадрати метр, хона ремонтҳои замонавӣ аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархаш 268,000 сомонӣ аст ки бо муомилаи хубам доштааст. дигар маълумотоша навистагӣ нест. хона мега дастрош намефурӯша, мега бо агар хайдро боша хай хачон муомила мекунад. термис пенус ҳама чӣ барои шароитҳои зиндагӣ доштааст. маромад рақамҳо поём дада занг занед, маълумотоша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар ягон аппаратҳои фурӯшӣ, мошин, хона, замин, квартира, ягон гов, мол, ягон компания, ягон чизое ки маҳсулоте ки барои реклама кардан, барои худтон агар сум дар кортон боша, реклама кардан, хоҳед тезтарак фурӯхтан, маромад ба чизи канали мо муроҷиат кунед ки сурат маълумотша дар WhatsApp, имое ки дар аввали видео буд рӯй кунем, мо реклама мекунем. хоб, шумо фақат дастгирӣ кунед ва лайкро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Гулободи 2 гуфтагӣ аст. соҳибшане ки Кулободи 2 навда. ҳамин хеле маълумот наистиян. 5 сотиқ замин масоат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% аст. нархашон мега шартнома дӯстон азиз. хоб ба квартира иваз карда мешавад мега варианти хона пешниҳод кунем ки алиш ба квартира. хоб ягон варианти дига дошта бошем бо худтон пешниҳод ки нархи хона 175,000 сомонӣ аст. инам халили замин, инам халили хона. марҳамататон азиз, бештар маълумотро аз худашон гирифт. фақат шумо лайкотон нагузоред, фаромӯша кард навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб. хоб яъне ки дар 9 микрорайон гуфтагӣ аст, доми 21 да. бухоем маълумотои бештараша мегирем. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 48 квадрати метр бо обсвои таъминатсия, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термиз, кондитсионер, ҳама чи опшим дорад. бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. духонага бо ремонтҳои замонавӣ, бо ҳама чизи чораш, аз ҷиҳат телевизор, холодильник, 48 квадрат азиз, кухни, гарнитур, опшим, балкон ва дигар чизҳоам дорад. дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 та бо савдо мешавад азиз, яъне доми 21 маҳаллаи Борбад, лаби роҳда мегад пеши технология. хоб маълумотша мегирен 280 та бо савдо дорад. хоб ягон маълумот агар мо хато фаҳмода бошем, ягон ҷош агар шумо нафаҳмона бошад, марҳамат шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва хоҳиш ки ва узри зиёд ки боз такрор шава, фақат лайка фаромӯша барои мо муҳим аст ва имконат бошад ҳамин навори моро силкаша дар WhatsApp, имо, Telegram дар кадом ҷо метавонед силка навори моро падилсаш кунед. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа. хоб яъне ки дар дӯстии Халқо Нихӣ, яъне маркази шаҳр, наздики вокзал Ҳоҷи Шариф, мобайни Ҳоҷи Шариф ва вокзал пеши Нихӣ. новостройка дом аст дӯстон азиз, маълумотша бо пурра мегирем. якхонага квартира аст ки дар 5-ум ошина қарор дорад, 35 квадрати метр дӯстон азиз, хона коробка. кӯчаи дӯстии Халқо Нихӣ пеши литсей ва литсей Аминҷон дӯстон азиз. хоб хай маълумотҳои бештар тариқи телефон, хона яъне сохтмон нопурра бо хай маълумот шавад, нархаш 155,000 сомонӣ. маълумотҳои пурра ва айниқ тариқи телефон аз соҳибашон. марҳамат занг занем, ягон саволтон боша, ҳамаи саволтонро аз ҳамин рақамҳошон гирем. хона бе ремонт, коробка, марҳамат тамос гирем. мегзарем ба 10-ум замини фурӯшӣ ва хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор. хоб ай район мегад тақрибан 3 километр мегад то хона роҳ аст. заправкаҳои Кулоби, хеле пушти заправкаҳои Кулоби нависагаса ай район мегад 3 километр тақрибан опши 2 аз чанда мегад, қариб ки 3 километр, 2.5 километр то хонара. ҳамин хеле соҳибаш маълумотша пурра наиста. 7 сотиқ замин масоат. хоб 2 дар хона кардагӣ, 1 та коридор, 1 та баня ва мешавад ки ҳамин хонара зиёдам книша. нарха 65,000 сомонӣ аст азиз, ҳамин хеле соҳибаш маълумотша нависта. 65,000 сомонӣ рақамошон мегафон. ай шаҳр хай опшим берунтар аст, ай районош. хоб ина рақамои мегафоншон аст, метавонед маълумотҳои пурра ва айниша аз ҳамин рақамҳо гирефт азиз. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи